ним ҳимоятгари дастаи роттор муҳаммад султонов мавқеи худро дар клуби волгоград шаҳр дод онҳо дигар маро дар роттор дида намехоҳанд ва ман фақат гуфтанд ки барояшон лозим нестам шартномаи ман моҳи май ба итмом мерасад феълан дар фикри онам ки дар даста бимонам ё барои худ тими дигар пайдо кунам биёед бубинем ки роттор чӣ кор мекунад клуб тавре амал мекунад ки гӯю ман инҷо бозигари нав ҳастам ва инсони бисёр бадам ҳолн ки давоми се сол аст дар ин тим бозӣ мекунам ягон гуфтушуниди дақиқ вуҷуд надорад ман намедонам ки ин ҳама ба куҷо оварда мерасонад мегӯянд ки сармураббӣ намехоҳад маро дар тим бубинад аммо мураббӣ ба ман дар ин бора чизе нагуфтааст дигарон аз номи ӯ гап мезананд ҳоло маро ба ротор ду гузарониданд дар айни замон пешниҳодҳо аз клубҳои лигаи миллии футболи россия мавҷуданд таваҷҷӯҳи дастаҳои лигаи ҳолӣ низ ҳаст аммо мушаххас нест гуфт султонов нимҳимоятгари 27ф сола дар мавсими гузашта беҳтарин нишондани даста дар лигаи миллии футбол гардида буд ӯ дар 26 бозӣи 9ӯ гол ба самар расонид дар мавсими ҷори султонов дар премиер-лигаи россия 5 бозӣ гузаронидааст нимҳимоятгари реал мадрид лука модрич дар бораи рафтани леонел месси аз барселона изҳори назар кард این یک تلفات عظیم خواهد بود همون طوری که کشتن رفت اما شما نمیتونید در برای گذشته فکر کنید این فوتبال است تمام اگر این تر شود این ضرری از برای نفوذ لا لیگا خواهد بود اما ما باید پیش رویم دیگر بازیگران ستاره میشوند وقتی رونالدو رفت عیناً همان حادثه روی داد زندگی رئال مادرید بدون او ادامه یافت و همین طور با بارسلونا و لیگا به مسی روی خواهد داد барселона ва намояндагони леонел месси билохира ба чунин хулоса омаданд ки флубоз мувофиқи шартномаи амалкунанда як мавсими дигарро дар бошгоҳи каталунӣ сипарӣ мекунад хабар медиҳад skysport италия در مصاحبه با دپورتس کواترو پدری مسی اقرار شده است که ملاقات با برتومه خیلی خوب گذشت و حالا هر دو جانب تلاش دارند تا فوتبالیست ارگنتینی تا تو, تو, تو 2021 در بارسلونا فعالیتش را ادامه بدهد این هم در حالی است که قبل از ملاقات پدری مسی گفته بود که تمام تدبیرها را می شد تا پسرش ترکی دست نموده با منچستر سیتی داد ببندد талошои месси ва намояндагони ӯ барои пеш аз муҳлат бекор кардани шартномаи тарафайн ва ҳамчун агенти озод гузариш кардан ба дастаи англесӣ натиҷаи дилхо надод зимни суҳбат роҳбари бошгоҳи каталони гуфтааст ки имкон надорад то фулобоз аз барса равад ва ин масъала дурудароз баррасӣ шудааст гузашта аз ин президенти бошгоҳи барселона хосеб мария бартомео ба падари фтлобози аргентинӣ пешниҳод кардааст ки хуб мешавад агар месси қарордодашро бо мо барои боз ду соли дигар тамдид кунад بینو یعنی یعنی با اطلاع سامانه رسمی فدراسیون فوتبال ایران، مذاکرات ابتدایی میان فدراسیون فوتبال ایران و فدراسیون فوتبال تاجیکستان برای بازی دوستانه میان تیم‌های ملی دو کشور روز 13 اکتبر در ورزشگاه آزادی شهر تهران آغاز گردیده است. تا حال جانب‌ها برای برگزار کردن این بازی رفیقانه با موافقه نرسیدند. باید گفت که تیم ملی ما اولین بازی خود را در سال 2020 در شهر تاشکند با ازبکستان دویر کرد و با حساب دو بر مغلوب گردید.